агентии мубориза бо коррупсияи тоҷикистон хабар дод ки парвандаи шаҳрванд яъқубов бахтовар валиҷоновичро баъди анҷоми тафтиши пешакӣ ба додгоҳ супоридааст. бахтовар яъқубов қаблан ҳам бо ҷурми қочоқ суд шуда буд. бар асоси қисми дуюми моддаи 289 кодекси ҷиноятии тоҷикистон ба қочоқи доруворӣ ба маблағи бузург айбдор мешавад. маркази матбуоти агентӣ гуфт шаҳрванд яъқубов бахтовар қаблан барои содир намудани ҷинояти қасдонаи моддаи 289 қисми 2 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон суд шуда аз ин хулосаи зарурӣ набароварда дидаю дониста бо мақсади ба даст овардани фоида даст ба содир намудани ҷинояти қасдона задааст. чунончи номбурда бо мақсади ба даст овардани фоида тавассути автомашинаи шахсии худ тамғаи тойота тариқи қочоқ 34 номгӯи маводҳои дорувориро ки мутобиқи хулосаи хадамоти назорати давлатии тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии тоҷикистон ҳуҷҷатҳои тасдиқкунанда оид ба пайдоиш ворид ва тасдиқкунандаи ширкатҳои истеҳсолкунандаро надорад ба шаҳри душанбе интиқол додааст. дар асоси хулосаи маркази ҷумҳуриявии экспертизаи судӣ ва криминалистии вазорати адлияи ҷумҳурии тоҷикистон арзиши маводи доруворӣ аз бахтовар яъқубов мусодирашуда 162799 сомониро ташкил медиҳад ки ин маблағи бузург ҳисоб мешавад ки айбдоршаванда бидуни назорати гумрук ва пинҳонӣ аз назорати гумрукӣ ба қаламрави ҷумҳурии тоҷикистон ворид кардааст. ба бахтовар яъқубов бар асоси қисми дуюми моддаи 289 барои қочоқи доруворӣ ба маблағи бузург ҳамчунин ҷазо ҷарима ба андозаи аз 912 то 1456 нишондиҳанда барои исҳобҳо як нишондиҳанда 60 сомон ё маҳрум сохтан аз озодӣ ба муддати аз 5 то 8 сол таҳдид мекунад.